тавре масъулини агентии назорати давлатӣ молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор доштанд. Дар ин давра кормандони агентӣ бо мақсади роҳандозии муқовимати низомнок ба омилу кирдорҳои коррупсионӣ, инчунин огаҳисозӣ ва баландбардоштани сатҳи таълиму тарбияи зидди коррупсионии шаҳрвандон дар вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот 840 вохӯриҳо гузаронида, ҳамзамон барои содир кардани кирдорҳои маъмурии коррупсионӣ нисбати 940 нафар шахсони масъул парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурии ба коррупсия алоқаманд оғоз ва нисбати онҳо ба маблағи 1,5 миллион сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ таъин намуданд. Бо натиҷаи экспертизаи давлатии зидди коррупсионии 936 лоиҳаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар 134 лоиҳа омилҳои ба вуҷудоварандаи коррупсия ошкор ва баҳри бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта пешниҳодҳои мушаххас манзур гардидааст. Гуфта шуд, ки дар давраи сипарӣ гардида баррасии саривақтии 1822 муроҷиатҳои шахсони воқеию ҳуқуқӣ таъмин гардида, бо онҳо қарорҳои қонунӣ қабул карда шудааст. Ҳамзамон изҳор доштанд, ки аз ҷониби мутахассисони агентӣ 286 тафтишу санҷишҳо гузаронида ба маблағи 315,9 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор намуданд, ки аз он 292,2 миллион сомонӣ ба манфиати давлат барқарор карда шудааст. Дар маҷмӯъ дар нимсолаи якуми соли 2026 мақомоти агентӣ аз рӯи ҳамаи самтҳои фаъолият дар маҷмӯъ 331,4 миллион сомонӣ зарар ошкор ва бо назардошти барқарорсозии бақияи зарар бо парвандаҳои ҷиноятии соли қаблӣ, рӯёнидани маблағи бақияпулиҳои андоз ва таъини ҷаримаҳои маъмурӣ 449 миллион сомонӣ барқарор кардааст, ки 349,5 миллион сомонии он бевосита ба буҷети давлат, 87,1 миллион сомонӣ ба корхона ва ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, инчунин 12,4 миллион сомонӣ ба ҷамъиятҳои ғайридавлатӣ ва шаҳрвандон рост меояд. Воҳидҳои ҳифзи ҳуқуқи агентӣ 1321 ҷинояти коррупсионӣ ва иқтисодии хусусияти коррупсионӣ дошта ва дигар ҷиноятҳои дар қонунгузорӣ пешбинишударо нисбати 711 нафар ошкор намуда, вобаста ба ин ҷиноятҳо 425 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 504 нафар ба судҳо фиристонида шудааст.